соҳаи маориф ва умуман таълиму тарбия чун яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ва манбаи асосии ташаккули захираҳои инсонӣ дар кишвар ба ҳисоб рафта, мавриди таваҷҷӯҳи доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар ҳамин замина бо иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар мувофиқа бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагии яке аз донишкадаҳои мӯътабари Сингапур ки ин кишварро муъҷизаи Осиё ном мебаранд, роҳандозӣ мегардад. ба таври фосилавӣ санади ҳамкорӣ ёддошти тафоҳум оид ба ифтитоҳи намояндагии донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур ба имзо расонида шуд ки дар пойтахти кишвари азизамон таъсис мешавад. маврид ба зикр аст ки дар марҳилаи аввал дар намояндагии донишкада таълим аз рӯи се ихтисос мудирияти саноат, туризм ва меҳмондорӣ, технология ва амнияти иттилоотӣ ки бевосита аз ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон ва самтҳои афзалиятноки он бармеояд ба роҳ монда мешаванд. тибқи санади имзошуда дар сурати ба миён омадани зарурат ва ниёзмандиҳои бозори меҳнат таълими ихтисосҳои нав дар ин намояндагӣ роҳандозӣ мегарданд. қобили зикр аст ки донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур соли 1956 таъсис ёфта, тӯли беш аз 60 соли фаъолият намояндагиҳои худро дар аксар давлатҳои ҷаҳон таъсис додааст ва яке аз аввалин муассисаҳои олии таҳсилотии касбии Сингапур дар марҳилаи аввали истиқлолияти ин кишвар маҳсуб меёбад. шарикони донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур муассисаҳои олии таҳсилоти касбии кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Британияи Кабир, Австралия, Фаронса ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда, хатмкунандагони он соҳиби дипломи дараҷаи байналмилалӣ мешаванд ки аз ҷониби шӯроҳои илмии мактабҳои олии сатҳи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст. айни замон дар донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур беш аз 15 000 муҳассилин аз рӯи 26 ихтисос таълим мегиранд ки аз ин шумора беш аз 4 000 нафарашон намояндагони 62 давлати ҷаҳон мебошанд. донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур дар ҷумҳуриҳои Узбекистон, Ҳиндустон, Малайзия, Чин кампусҳои таълимии худро бунёд намуда, тасмим гирифтааст ки барои ҷумҳурии Тоҷикистон дар риштаҳои мудирияти саноат, туризм ва меҳмондорӣ, технология ва амнияти иттилоотӣ кадрҳои баландихтисоси ҷавобгӯи талаботи замони муосирро омода намояд. Think success. Think MDIS.